ва айни ҳол аз шаҳри Москва ба шаҳри Душанбе шумо медонед ки дар аэропорти Домодедово ва чандин ҷойҳои проверкакунӣ ҳастанд. Агар граница гузара айсар патент спорида метавона илтимос ҷавоб теҳ кард. Оиди буд шидани даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон. Ширкати дорувори Шифофармо барои шумо доруҳои табобатиро тавсия медиҳад. Доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда, доруҳо барои зиёд кардани қувваи мард ва нест кардани простатит, инчунин ҳиҷома кардан дар Москва ва Московский област. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед. 10% тахфиф карда мешавад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод мебошед. Тамошобинони азиз, имрӯз мо оиди нарху навои билет аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Россия дар моҳи декабр суҳбат мекунем. Оиди як масъалаи дигар ба ҳаматон хотиррасон мекунам. Чӣ хеле ки ман ваъда карда будам оиди хизмати пулакӣ видео мекунам. Интизор бошед, худо хоҳад дар ҳамин мавзӯъ пага видеош меброяд. Оиди нархи навои билетҳо. Чӣ хеле ки медонед ҳамасола пеш аз соли нав аз Федератсияи Россия махсус ба ҷумҳурии Тоҷикистон нарху навои билет қимат мешавад ва айни ҳол аз шаҳри Москва ба шаҳри Душанбе билетҳо аз 20 000 рубл сар мешаванд то 31 000 рубла дар бар мегиранд. Мисол мегирем, агар шумо як ҳафта пешакӣ билета бихарен, мумкин 20 000 ё 22 000 рубл харидорӣ кунен. Агар имрӯз бирене барои пагара билет хариданӣ бошен, мумкин 30 000 рубл харидорӣ кунен. Ба ҳамин хотир касое ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон омаданиен, метавонен ки пешакӣ билетотона харидорӣ кунен ва аз ҳама аэропорте ки камтар рейдҳои камтар проверка мекунанд, айни ҳол аэропорти Жуковский мебошад ки бисёри шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар вақти омадан аз ҳамун аэропорт истифода кардастанд. Проверка гуфта мо проверкаи ҳуҷҷатҳоро дар назар дорем. Мисол мегирем, агар шумо ба аэропорти Домодедово сафар кунен ва ба шаҳри Душанбе омаданӣ бошен, шумо медонед ки дар аэропорти Домодедово чандин ҷойҳои проверкакунӣ ҳастанд ва ҳатман проверка мекунанд. ҳуҷҷатҳои шуморо талаб мекунанд. Мисол регистратсияу патенту мигратсиони карта, чизе ки ба муҳоҷиро лозим аст, ҳамаша талаб мекунанд. Вале айни ҳол дар аэропорти Жуковский ҳамин чизоро талаб намекунанд. Билет гирифтагӣ бошен, мерен аму ҷои регистратсия, паспортона нишон метиҳен, мегзарен, мерен. Ягон аму проверка нестай. Мумкин дар ояндаҳо ё дар ягон рӯзи дигар проверка бишава, лекин гуфта метавонам ки ҳозираш дар проверка нестай. Дар интернет видеоҳош ҳам ҳастай ки муҳоҷиро озодона бе ягон мушкилӣ омадастанд ба ҷумҳурии Тоҷикистон. Акнун тамошобинони азиз, мегзарам ба қисми хондани комментарияҳо. То охир шабо диққат тамошо кунед то ба саволҳои худтон ҷавоб бигирен, саволҳои такрорира дигар роӣ накунен. Аввалан оиди конкурс як чиза қайд кардан мегзарам. Чӣ хеле ки медонед дар канали ма конкурс рафтастай. Мо 2 рӯз пас финала аниқ мекунем. Касое ки мехоҳанд билет бихаранд, билет ҳастай. Инами картаи Сбербанк сумтона метавонед ки партоен. И карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. Нархи як дона билет 200 рубла дар бар мегирад. Касое ки аз ҳамада бисёр билет мехаранд, дар прямой эфир бо тариқи автоматӣ соҳиби приз мешаванд. Призои иловагии конкурс iPhone 13 Pro Max, iPhone 12 Pro мебошад. Ва ногуфта намонад, ба аксия билет бихарен, ба 2000 рубл 25 дона билетон метиҳем. Ҳамагӣ 46 донаи дига конверти пули приз монда. Чектона метавонед инами рақамҳода қатъи номтон роӣ кунен ва мо худо хоҳад билети шуморо равон мекунем. Касоеро ки билетоша роӣ кардагӣ нестанд, сабр кунен, ягонтаи шумо бе билет намемонед. Саидҷон нависонда: ассалому алайкум ака, беҳтарин суханҳо мегӣ. Моро аз ҳама чӣ хабардор мекунӣ. Аллоҳ нигаҳбонат боша ака. ҳазор раҳмати калон, худованд ҳамаи муҳоҷирорам ҳифз ва ҳидоят кунад. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, як савол дорам. Додарам 25 сола якин бор Москва омад, работа гуфта диромад. Як сол бе патент гашт, бо дуюмбора омадагия бе патент гаштестай. Агар граница гузара айсар патент спорида метавона илтимос ҷавоб теҳ ака. Бале, чӣ хеле ки ман айни ҳол гуфтам, яке аз ҷойҳои бепроверка барои пересикат кардан аэропорти Жуковский мебошад. Вале границаи заминиро дар назар дошта бошӣ, намедонам. Мумкин ҳолатҳое ҳастае ки вақти гузаштани граница аз шумо патент бипурсанд ва надошта бошен, запретон кунанд.
Мирзоев нависонда: Ассалому алейкум, сози яка илтимос мара регистратсиям 6 январ буд мешавад. Ман метавонам продлит карда, ҳама отпуска дай, ҳамира як бор мефаҳмидед. Ака худованд ҳамеша корҳотона ба пеш. Кадом мега пизиётӣ мега худованд хорош кунад. Кадоме ки сухани бад мега мо ҳаволаи ура ба худо меспорем. 6 январда ки агар регистратсияи та буд шава, бале ҳама ҷо одихай барои нови год, та метавонӣ ки аз ҳози муроҷиат кунӣ барои продлит кардани регистратсияи худат. Пешакӣ ва муроҷиат кунӣ продлит карда мешавад. Одинаев нависонда: Ассалому алейкум, акаи Сорбон мара видварения кардан через суд. 2000 штраф кардан. Ман споридам, наспорида ҳечи нест. Аз куҷо фаҳмем срок ша? Ҳама ҷода тафтиш кардем, тоза меган. 3 моҳ зиёд шуд. Агар ки тоза боша, бале, ягон запрет надори худат. Вале агар ки запрет на въездат мекардан, баъди қарори суд биромадан 40 рӯз пас аллакай дар база дани мебиромад ки въезди ту маҳкам аст. Значи тра танҳо штраф кардагиян тамом. Валиҷон нависонда: Ассалому алейкум, ака ман як моҳа Тоҷикистон рафтаниям. Ҳозир дар мигратсионим гости ҳастай. Чӣ хел кунем рафта бо биёем? Ман 5 сол патент қатӣ будам. Ҳозир 3 моҳ меша гости мондагием. Чӣ хел кунем? Қонунгузории Федератсияи Россия муқаррар кардагиай. Вақте ки гости гуфта ворид мешай, баъди 3 моҳе ки ту меброи, бо 3 моҳ пас ҳаққи ворид шидан дорӣ. Вале дар амал ин чиза у қадар ба назар намегиранд. Мисол, вақте ки берун аз Россия меброя шаҳрванде ки гости қатӣ омадагиай, мебинӣ бо ягон 1 ҳафта пас ё 1 моҳ пасаш ворид шид ва ягон мушкилӣ нашид. Бегназаров нависонда: патенти Подмосквара Москва продлит кардан. Камтар маълумот медоден. Чӣ қадар сум расход мешавад? Пешакӣ раҳмати калон ака. Яъне продлит неву агар переоформлят кардана дар назар дошта бошӣ, дар қонунгузории Федератсияи Россия иҷозат ҳастай. Вале чиза дар амал ба назар намегиранд, мерай айсар инам ҳуҷҷатгузорӣ мекунӣ. Вале агар дар ҳақиқат продлит кардана дар назар дошта бошӣ, ту дар куҷое ки ҳозир қарор дорӣ ва кор кардестай ва трудовой договор дошта бошӣ бо ҳамун ширкат, бе граница гузаштан дар ҳамун ҷои худат метавонӣ продлитш кунӣ. Худой Назаров нависонда: Ассалому алейкум, акаи Сорбон, мо 3 бачаем. Ҳозир додарам дар хизматаем. Мара ё акама ба хизмат мебаранд ё не? Илтимос ҷавоб ден ака. Дар ҳолате ки дар оила 2 та бача боша, то баргаштани дигариша диюмиша ба хизмат намебаранд. Вале зиёда аз 2 писар ки бошад, бале мебаранд. Шумо 3 бачаен, ҳозир додар дар хизмат боша, метавонанд ки хита ё ки метавонанд акатам даъват кунанд ба хизмат. Исон Нуров нависонда: Ака барои билети ҳарбии пулакӣ як видео кун. Ҳамакаса жда дорем акаи Сорбон. Қабулай бародари азиз, худо хоҳад пага ё рӯзи дига дар ҳамин мавзӯъ видеош меброяд. Сабр кунен тамом. Манон нависонда: пешакӣ бахшиш. Ассалому алейкум, як чира пурсум. РВП дорум, Тоҷикистон бирам мешава ака? Ҳамира ответ медоден. Пеш аз муҳлате ки ба ту муқаррар кардагиам, бо обратно ба Россия брай агар мешава, бале. Аюб нависонда: ака дар бораи аблава видео кунед. Оиди буд шидани даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ман тақрибан 5-6 рӯз пеш видео кардам ва ҳамаша фаҳмондагиам. Бидроен видеои ҳамун пештараро тамошо кунен. 5 рӯз ё 6 рӯз пешай видео. Ҳамаш дар уҷа пурра фаҳмондагиай. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои оянда. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.